салом алейкум дӯстони азиз, созе назони саломатиҳо хубай бахшида ба моҳи шарифи рамазон боз ҳам аксияи грандиозне рафта истодааст дар мағозаи рақами 33 рӯ ба рӯи шашум дарвозаи пажарка мешавад. Тамошобино марҳамат мағозаи Акаи Самар. Иҷада бовар кунен беҳтарин спортивкаҳои хушрӯи фирмини ҳамаш барои ид арзон шудага. Ина метавонен барои фарзандотон омада харидорӣ кунен. Двойка, тройка ҳама чӣ доранд. Спортивкаҳошон аз 60 сомон сар мешавад. Қиматаш чанда яка? Аз 60 сомон сар мешавад то 80 сомона. Ина марҳамат бовар кунен спортивкаҳоиро бинен чӣ хушрӯвай. Борошон да гап нест. Ҳамаш фирмини андухтаро, ҳамаш заводской качествои беҳад хуб. Мана марҳамат ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯ ҳама размеро ҳастай. Ина каседа дар корай ҳатман биёен. Аз наздик бухтон бинен. Аксияи идона рафта истодааст дар мағозаи Акаи Самар. Тамошобинони азиз қафон намунен нигоҳ кунен. Анамхе спортивкаҳои плашовичнияку қиматӣ, спортивкаҳои фирмини фасон. Размерошон аз ами яксола сар карда то синфи 7 размер ҳастай. Бинен чӣ хушрӯвай. Размерои майда 60 сомон. Инамхе балшмеркои подросткови духтаро 80 сомон бовар мекунен. Ира бинен 150 сомон спортивка. Леки барои ид аксияи калон сар додагиян 80 сомон кардагиян. Ина кадом намуча интихоб мекунен. Марҳамат биёен аз наздик бинен. Беҳад интихобшон зиёда, беҳад хушрӯй. Материали ира бинен худухтаро. Дар ҳақиқат ҳам бори фирмини хушрӯ качестваш да гап нест. Нарх шок. Бовар кунен арзони бад мондагиян. Мана ин моделакора бинен чӣ хушрӯчаян. Аз ду тараф бо танг мешада. И чанд смая? 70 сомон. Ина нигоҳ кунен. Материалаш да гап нест. Бовар кунен. Инаш бо 80 сомон двухниткои оригиналай. Мана бозори Корвон да иҷа тарафи Тило бозор магазин рақами 33 магазин Акаи Самар рӯ ба рӯи шашум дарвозаи пажарка. Тамошобино ба осонӣ боварӣ дорум ки пайдошон мекунен. Ина тройкачаҳо чанд сомон? Иём хушрӯча биден ва ира бинен духтаро чихе хушрӯван 60 сомон. Мана ира бинен качестваш да гап нест. Бовар кунен беҳтарин вариантҳо чандта расветка дора 60 сомон беҳад арзон кардагиян. Ина биёен бо аз наздик як боракошона хиртон бинен. Духтаро нигоҳ кунен. Спортивкаҳои духтарона пирстен марҳамат бинен чихе хушрӯвай беҳад сифаташ фасонай. Мана ин цветша мастай диден. Размеро то синфои 7 мешава. Нарх боша 80 сомон. Двухниткаи оригиналай шушта кудак да мепушонен ҳичи намешава. Тамошобино ино ай нархи обтоби даям арзон додестаянд ба хотири моҳи шарифи Рамазон, ба хотири ид. Ина марҳамат метавонен омада барои фарзандотон харидорӣ кунен. Ина 80 сомон. ира бинен янамуд материал хушрӯвай ё вишивкаи оригинал доранд. Мана марҳамат ина мино ҳамаш бори навай бинен чихе бор бисёрай. Марҳамат омаданӣ бошен ҳатман магазини Акаи Самар биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор поёни бозор да эндухтаро поёни дарвозаода. Магазин рақами 33 рӯ ба рӯи шашум дарвозаи пажарка. Марҳамат интихоби хеле васеъ бо нархи дастрас. Нарх дар ҳақиқат ҳам ина хитон либос мегирен аз рӯи инсоф гап занед. Ҳамино чанд сомай дар дигар ҷо. Лекин иҷада аксияи калон сар додагиян арзон кардагиян. Ина биёен харидорӣ кунен. Ира бинен охи чихе хушрӯчаи киртои идона омадай. Тамошобино беҳтарин вариант и двойкачаи диден сарафанчик дорау свитер дора. Ира бинен чихе хушрӯ акция эълон кардагиян 50 сомон бовар мекунен. 50 сомон духтаро. Ина иҷада бо размерои калон ҳастай. Размерои калонаш боша 60 сомон. бовар кунад ягон ҷода ин нарх нестай. Лекин дар мағозаи Акаи Самар ба хотири ид ҳамаша арзон кардан. Ина биёен харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор магазин рақами 33 поёни бозор дар рӯ ба рӯи дарвозаи шашуми пажарка. Марҳамат омада аз наздик бинен. Ина спортивкаҳо чанд сомон? Ино 60 сомон. Иамон қа хушрӯ материалош оригинал. Ина гучира бинен духтарои қа хушрӯае. Инаро шушта кудак да мепушонен ҳичи намешава. Инай бомбиро 70 сомон. И брижам дора 70 сомон. Дар ҳақиқат ҳам материал хушрӯ духтаро як борак биён биненда. Размерашон то чандай? То синфи 5-6 диден размер бидай духтаро. Марҳамат расветка бисёр дора биёен. Ана баъд ино чанд сомай? Камон дагая
50 сомони 40 сомон 40-50 сомон духтаро леке кам мондагӣ дай ина бинан чӣ хушрӯ 60 сомония мана арзон кардагиам духтаро дар ҳақиқат ҳам биёен тройкои оригинал ёфтум духтаро нигоҳ кунен чӣ хушрӯван марҳамат ҳам размери майда ҳам размерои калон то падрасткови размероям ҳастай размерои майдаш духтаро 100 сомон качествашда гап нест бовар кунен ҳам хушрӯвай материалаш мана марҳамат 100 сомон размери майдаш 110 сомон размерои калонаш барои ид бахшида ба моҳи шарифи рамазон акция эълон кардаган ҳамаи арзон шудагай ина марҳамат дар кор боша биёен бозори корвон тарафи тилобозор поёни дарвозаҳо даянд духтаро рӯ ба рӯи шашум дарвоза марҳамат рӯ ба рӯи шашум дарвозаи пажарка магазин рақами 33 мана марҳамат беҳтарин вариант и ҷинсако чанд суман 90 сум 100 сомон нигоҳ кунем тройкара дидем хушрӯгиша 90 сомон 100 сомон беҳад фасон баъд иҷада бо ҳаста ҳозир ин моделакора биненда распродажа нигоҳ кунем 90 сомон худаш оптовиш буд ҳозир боша 70 сомон распродажа кардагиан двойкае материалаш вилветаи расветкош хеле зиёдай размерош чӣ хел боша то 74 размер ҳастай марҳамат ина дар кор бошад биёен ина ёрам бинен ира бинен чӣ хушрӯ дар ҳақиқат ҳам материалошонда гап нест духтаро як борак омада сифати ҳаминора биненда маъқултон мешавад ина бо 50 сомонашам буда спартифко ҳамин магазин қариб ҳамаш спартифкаяй духтаро ҳам духтарона ҳам писарона ина диде беҳтарин вариантҳо бо нархҳои арзон